ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳу. ҷавоб ба саволҳои комментария. салом бародар, дуо дар хоб чӣ бошад? Ман зан ҳастам. саволи дигар. салом ака, ман дар хоб пояфзоли сабз дидам. акаҷон ба хоб дидаи ман ҷавоб диҳед, хурсанд мешавам. салом, дар хоб дидам ки як қулф дорам, ба тамоми калид боз мешавад. қулфи маҳкама кушодем, чӣ таъбир дорад? бародар, дар хоб дидам хуштомадам як сарафан бастаи печинро бароям дод. зан ҳастам, чӣ таъбир дошта бошад? салом бародарҷон, дар хобам ҳавло дидам, мехӯрам, чӣ таъбир дорад? салом, гарданбанд дар хоб чӣ таъбир дорад? илтимос ҷавоб гӯед. Ман 19 сола ҳастам. салом бародарҷон, шавҳарам хоб дидааст ки моҳии калон дар даст дораду боз як рафиқаш як моҳии дигар барояш додааст. дар дарё моҳии хурд ҳам ҳаст, вале моҳии хурдро намегирад. об тираранг аст. хулас ҳамин як чанд саволе ки дар комментария дар ҳамин вақтҳо дохил омад, иншоалло ҷавоб мегардонем. пояфзол дар хоб гуфтааст чӣ таъбир дорад? сабз будааст. албатта пояфзоли сабз дар хоб ба зани афиф ва порсо ишора мекунад, зани имондор ва худотарс. нафаре ки дар хоб моҳӣ меқапад, тавассути меҳнати сангин бойгарӣ ба даст меорад. моҳича дар хоб нишонаи ғаму андӯҳ аст. хоб дидани шурмоҳӣ нишонаи аз ҷониби бародар ё шахси мансабдоре ғаму кулфат дидан аст. дар баъзе сарчашмаҳо дар хоб истеъмол кардани моҳии шур маънои онро дорад ки дар ҳаётатон ҳодисаи хубе сар мезанад. нафаре ки дар хоб моҳӣ бирён мекунад, ба кори бефоидае маблағи зиёд сарф мекунад ё пулаш беҳуда харҷ мегардад. истеъмоли моҳӣ бирён дар хоб аз рух додани нофаҳмиву низои оилавӣ дарак медиҳад. рафту нафари бо 60 моҳӣ қапад, дар бердорӣ, бурдборӣ ва комёбӣ насибаш мегардад. агар маҳбасе дар хоб бубинад ки қулферо кушодааст, аз зиндон озод мегардад. рафту қулфро шахсе ғамгин кушояд, ғаму андӯҳаш рафт мегардад. қулф ҳамзамон ба беғамӣ ишора мекунад. дар баъзе ҳолатҳо қулф шаҳодат аз монеа ва мамнуъиятҳои ногаҳонӣ дар роҳи инсонанд. гарданбанд. агар касе дар хоб бубинад гарданбанди марворид дорад, худои мутаол тиловат ва илми қуръон рӯзии ӯ мефармояд ва ҳар чӣ гарданбанди қиматтар бар гардани худ бубинад, илму дониши ӯ бештар хоҳад буд. агар касе дар хоб бубинад ҳавлои ширине ба даҳон гузошт, сухани хуб ва дилписанде мегӯяд ва агар он луқма турш бошад, таъбираш баръакси ин аст.